Дават ба хизмат як умра шидаги ака мегум дига да видео зиқ метави барои ки YouTube сумад намета чи ба ки ака зангир боши меган занг гирифтан намешавад то хизмат нарай хизмати пулакӣ ҳаста ё ки не илтимос ҷавоб деҳед. аз ширкати шифо равғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо чанд ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем ва комментарияҳоро баъдан мехонем ба саволотон ҷавоб мегардонем. Видеоро хуб бо диққат то охирша тамошо кунед. Ва як чизи дигара ба ҳамаи шумо ёдовар месозам. Чхеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтаистед ва касое ки мехоҳанд ай конкурси ма билет харидорӣ кунанд, як билет 250 рубла дар бар мегирад. рӯзҳои наздик мо рӯзи бозиро муайян мекунем ва видео карда дар каналмон мепартоем. билетҳо аллакай кам мондагианд. конкурс ҳамагӣ 36 дона призҳои пулӣ дорад. барои билет харидан метавонед ки дар ин картаи Сбербанк ба номи Мунис Хуршедович 250 рубл бипартоен ва чектона дар рақамҳои WhatsApp равон бикунед. бисёри нафарҳо дар комментарияҳо ва дар инстаграми ма нависондан муроҷиат карданд ки конкурси калонтар ташкил кун, анде ки билет чанд қиматтар бимон вале призҳои арзанда зиёдтар шавад. ва мо ин конкурсмонро ки ҷамъбаст кардем, дар конкурси ояндаи худмон мошин барои приз мемонем. интизор бошед касое ки билет харидагиен аи конкурси навбатӣ монда мошин мемонем приз. а касе ки билет харидагӣ нест ай конкурси ҳозирамон билетҳо ҳамагӣ 120 донаи дига мондагианд. ин ҳами Сбербанкда 250 рубл партоен ва чектона да WhatsApp роӣ кунед. мавзӯи мо оиди тоҷиконеро ки аз Украина ба Лаҳистон паноҳ бурданд ба душанбе бармегардонанд. яъне ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар пайи ҷанги Украина ва Федератсияи Россия сарсонӣ ва саргардонии шаҳрвандо ба чашм расид ва вазорати аҳолӣ ва шуғли меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон эълон намуда гуфта буд ба шаҳрвандоне ки дар Украина қарор доранд ба сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Украина муроҷиат кунанд ва аз Украина беруншон месозанд. хушбахтона ҳамин гуна шидак. дар сафорати Тоҷикистон дар Олмон гуфтанд масъалаи баргардонидани он шаҳрвандонеро ки аз Украина ба кишварҳои аврупоӣ рафтанд ҳал карданд. ба иттилооти мақомот парвози ҳавопаймо ба зудӣ сурат мегирад, вале санаи дақиқеро нагуфтанд. аз оғози ҷанг дар Украина то 7 март 1348 шаҳрвандони Тоҷикистон аз ин кишвар ба Лаҳистону Молдавия паноҳ бурданд. қисме аз онҳо шикоят доранд ки дар шароити вазнин ҳастанд ва бояд ба кишвар баргардонида шаванд. Имомуддин Саторӣ, сафири Тоҷикистон дар Олмон, рӯзи 7 март гуфт: дар ҳоли ҳозир 230 талабгори бозгашт ба Тоҷикистонро номнавис карданд. ӯ афзуд: як гурӯҳ аз шаҳрвандон аз Варшава ва шаҳрҳои дигар ба воситаи Туркия ба Тоҷикистон рафтанд. гурӯҳи дигаре аз паноҳандаҳои тоҷик ки дар пайи ҷанги Украина ва Лаҳистон рафтанд мегӯянд як ҳафта боз дар паноҳгоҳҳои дар шаҳри Карчова қарор доранд. ба гуфтаи онҳо ки теъдодашон ба беш аз 200 нафар мерасад, Лаҳистон 15 рӯз муҳлат додааст то ба Тоҷикистон баргардонида шаванд. Имомуддин Саторӣ мегӯяд шаҳрвандон дар Лаҳистон ба ҷои 15 рӯз метавонанд беш аз 30 рӯз ҳаққи иқомат дошта бошанд. ба онҳое ҳам ки ба Олмон меоянд низ чанд муддат ҳаққи иқомат дода хоҳад шуд. яъне ки ҳар як паноҳандае ки аз Украина ба дигар давлатҳо паноҳандагӣ карданд, Имомуддин Саторзода сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Олмон қайд намуд ки то муддати 30 шабона рӯз дар давлатҳое ки қарор доранд ҳаққи иқомат кардан доранд ва ба рӯзҳои наздик паноҳандаҳое ки хоҳишмандану мехоҳанд ба ватан баргардонида шаванд аз ҳамон давлатҳое ки паноҳандагӣ кардагианд ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода мешаванд. дигар хабари мо оиди қурби асъор. бисёре аз нафарҳо саволҳо пешниҳод мекунанд ҳаррӯза ки қурби русӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар дар бар мегирад. тамошобинони азиз, қурби асъор рубл ба сомонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар рӯз иваз шуда истай нархаш, яъне ки рӯз то рӯз паст шуда истай ва бонки миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора қайд намуд ки то айни ҳол беқурбшавӣ
идома дорад ва баланд шидани рубл дар ҷумҳурии Тоҷикистон кай мешава олӣ маълум нест. Барои имрӯз мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон 1000 рубли русӣ баробар шидагиай ба 90 сомонӣ. Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон курса муайян мекунад ва дар ҳар банк ҳар буданаш ӯ вобаста аз ҳамун хидди банкҳо мебошад. Рамазон Қодиров нависонда: Ассалому алайкум акай Сормон, худованд ба шумо умри дароз диҳад. Илтимос ба ҳамин савол ҷавоб диҳед. Даъват ба хизмат як умра шидаги ҳамин савола содда карда гӯянд. Не як умра шидаги нест. Ма чанд бора гуфтагим дар видео ки даъват як умра шидаги нест, яъне як сола шидаги нест. Ба қайдгирия танҳо. Ҳеҷ чиза хуб бифаҳмед. Рустам Назаров нависонда: Боши акай Сорбон, мо интизорем ҳар рӯз видеоҳоро. Ҳазор раҳмати калом бародари азиз, худованд нигаҳбонат бошад. Анушер Назаров нависонда: Ака 2004 синфи 11 чӣ хел хизмат мебаранаш? Ба ҳамин хотир ман гуфтам ки моҳоша ба назар бигиред. Вақте ки ман мегум соли таваллуди 1995 то 2004 ба хизмат даъват мешаванд, не ки шумо моҳоша ба назар бигиред. Чунки баъзе таваллудои 2004 ҳастанд ки оли мактаб хондаесан 18 сола шидаги нестанд. Ва Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадории ҳарбӣ низ дар пункт дар моддаи худаш овардагӣ ҳаст ки шаҳрванд вақте ки синни солаш 18 сола шид, баъд ба хизмат даъват карда шавад то синни 27 солагира. Аминҷон нависонда: Салом додари акаш Сорбон. Додар мара модарам гражданин мегирад. Ҳисоби додар ма чӣ хел кунам? Додар дар паноҳи худо додар. Яъне ки ҳисоби додарат модарат шаҳрвандии Россияра мегирад ва ту ба ҳисоби додарат не аз ҳисоби модарат метавонӣ ки шаҳрвандии Россияра дастрас кунӣ. Вақте ки модарат гирифт паспортша, баъдтра метавонӣ ки ҳуҷҷатҳои худта пешниҳод кунӣ. Насрулло Саъдуллоев нависонда: Ассалому алайкум, хизмати пулакӣ ҳаста ё ки не? Илтимос ҷавоб диҳ. Бале ҳаста. Хизмати альтернативӣ меган 26800 сомон пардохт мекунӣ ва дар як моҳ ваини билет мегирӣ. Олимов нависонда: Ака мегум дига дар видеоот зиқ метавӣ, барои ки YouTube сумад намета. Чӣ ба ки? Ман зиқ наметавам бародари азиз. Агар ки ман зиқ метавофтам, ман дига видео намекардам. Рӯзи 4 март буд ё 3 март, тақрибан як ҳафта зиёд шидина ки YouTube дигар дар блогерои Ҷумҳурии Тоҷикистон сум наметия, ба хотире ки тамошобинои блогерои тоҷик ай Россияанд. Ба ҳамин хотир касе ки моро дастгирӣ мекуна, просто бидроен программаи VPN скачат кунен, ҳамун программаро гирён бимонен, баъд сайтҳоро истифода баред. Программаро гирён мондани ягон пули шуморо кам намекунад. Агар касе ки мекуна ҳамин корро, раҳмат, касе ки намекуна, ягон гап гуфтанӣ нестам ва зиқам нестам барои ягон чӣ. Солиев нависонда: Салом ака, як савол доштам. Аз Тоҷикистон ба Россия парвозҳо чӣ хел аст? Нархаш ё вақтҳош маҳдуд нашудааст? Не, маҳдуд шудагӣ нест, вале баъзе парвозҳо ҳастанд ки рӯз шом ба дигар рӯз гузаронида мешаванд. Нархи билет боша айни ҳол ҳамун хел қиматай 6500 сомон ай Тоҷикистон ба Россия. Достон нависонда: Ассалому алайкум ака, як савол дорам. Рассамошкаи мошин чанд сумай? Барои ҷавоб пешакӣ раҳмат. Рассамошкаи мошин, мисол мегирем, агар шумо аз тарафҳои Европа ба Тоҷикистон мошин ворид кардани бошен, 43% ҳисоб мекунанд. Агар аз тарафҳои Россия ворид кардани бошен 38%. 38-43 чӣ маъне дорад? Яъне ки ҳар як мошине ки шумо ба Тоҷикистон ворид мекунед, ӯ мошини шумо дар гумрук нархномаи худша дорад ва ҳамун нархномаро ба фоизи гуфтагии ма ҳисоб мекунанд, ҷавоби рассамошкаш мебурад. Исмаилов нависонда: Салом алайкум ака, мигратсионка гости омада бошӣ, 3 моҳ буд шава, метавонӣ граница рафта биё? Илтимос ҷавоб диҳ. 3 моҳ ки буд шава, ай Россия мебурой ва баъд ки бо даромаданиши баъди 3 моҳ ҳуқуқи даромадан дорӣ. Эраҷ Раҷабов нависонда: Ака, зангир бошӣ, меган занг гирифта намешавад то хизмат нарай. И гапҳои мардумиянд бародарои азиз. Меган то хизмат накунӣ занг гирифта наметавонӣ ё ки то хизмат накунӣ Россия рафта наметавонӣ. И ҳамаш гапҳои мардумия, ягон асос надорад ҳамин гапҳо. Давлат Маҳмудович нависонда: Салом акаи Сорбон, одамони синну солашон 1979 дар Россия экзамен месупоранд ё ки не? Пешакӣ раҳмат. Барои чӣ экзамен? Барои чиро дар назар дорем? Ихтиёр Шарипов нависонда: Ака, саволи мада срочно ҷавоб диҳ. Ман мактаба тамом кардам. Солум не ки расон нестем, мара хизмат мебаранд ё ки не? Пешакӣ раҳмат. Бародари азиз, на омад дар ҳамин видео гуфтам ки солҳои таваллуде ки ба хизмат даъват мешаванд, шумо моҳоша ба назар бигиред. Шаҳрванд то 18 сола нашава ба хизмат даъватш намекунанд. Ба ҳамин барномаи худмонро ҷамъбаст мекунем ва дар канали мо ҳатман обуна бошед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.